марти Пумаланен ин паҳлавони финландӣ соли 2018 дар вазни то 100 кило гӯштин мегирифт. дар Оренбург бо Сайидҷалол Саидов гӯштин гирифта буд ва ро Сайидҷалол Саидов мағлуб карда буд. ҳоло вазни ҷамъи 100 кило омад, дигар тамоман вазнро иваз кард ва дар ҷамъи 100 кило гӯштин мегирифт. Тимур Раимов ҳоло муқобили ӯ гӯштин мегирад. баромадан барои муборизаҳои медали биринҷӣ паҳлавонон бояд яке аз ин ба давраҳои минбаъдаро ёбад. ба ин дидори тасаллобахш аст. Пумаланен марти ин паҳлавони финландӣ дур мегурезад аз чанголи Тимур Раҳимов. аввалин шудро довари марказ барои ӯ хоҳад нишон хоҳад дод. Тимур Раимов акнун як қадам ба пеш меравад. марти бошад, даст мекашад аз чанголи Тимур Раимов. қадар ипон ана ин офарин Тимур Раимов билохира корро кард ва ба қисмати яъне бегоҳи финалӣ меравад. барои ба даст овардани нишони биринҷӣ Тимур Раимов бегоҳ мубориза мебарад. дӯстони азиз, ин роҳи кушодаи Тимур Раимов буд. бемушкилӣ Пумаланен мартиро шикаст дод ва акнун мунтазир мешавад Тимур Раимов ки барои мубориза мебарад бар муқобили ӯ. бисёрам паҳлавонони пурқувват дар қисматҳои ниманиҳои қарор доранд, аммо муҳим Тимур Раимов